Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. Доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Президенти UFC Дана Уайт гуфт ки муҳориба байни чемпиони пешинаи UFC дар вазни вазнин Стипи Миочич ва чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнин Ҷон Ҷонс дар коркар қарор дорад. аз рӯи суханҳои Дана Уайт, ин муҳориба метавонад ки тобистони ҳамин сол баргузор гардад ва муҳориба барои камарбанди муваққатӣ вазни вазнин хоҳад шуд. ман чанд рӯз пеш гуфта будам ки тобистони моро бисёр муҳорибаҳои ҷолиб интизоранд. состави хеле бақувват, бениҳоят хуб. барои ҳамин ман умедворам ки Ҷон Ҷонс бо мо ҳамроҳ мешавад. муҳорибаи ӯ зидди Миочич маънои калон дорад, гуфтааст Уайт. хотиррасон мекунем ки Ҷон Ҷонс охирон муҳорибаи худро моҳи феврали соли 2020 зидди Доминик Рейс гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. аз Стипи Миочич боша охирон муҳорибаи худро моҳи марти соли гузашта зидди Фрэнсис Нгану гузаронида бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд ва ҳамин тариқ камарбанди худро аз даст дода буд. дӯстон, шумо чунин муҳорибаро дидан мехостед ва ба фикри шумо агар ин муҳориба баргузор гарда ки ғолиб шуда метонед фикротона нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чемпиони UFC дар вазни нимёна Камаруддин Усман омода аст ки бо ситораи нави UFC Ҳамзат Чимаев муҳориба гузаронад. биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ҳамзат кори хеле калонро ба анҷом расонд. эҳтироми ма ба ӯ, чунки ӯ вазифаи худро хуб иҷро карда тавонист. ӯ ба муҳориба баромад ва дуюм рақами рейтингро шикаст дод ва ман гуфта наметонам ки ин ғалабаи ӯ носазоворона буд. ҳозир маро муҳориба зидди Леон Эдвардс интизор аст. аммо агар Чимаев рақиби навбатӣ баъди Эдвардс шава, пас ман зид нестам. лекин ҳозир ҳамаи диққати ман дар муҳориба зидди Леон Эдвардс аст, гуфтааст Усман. дӯстон, чанд соли охир аз ҳама вазни машҳури UFC ин вазни сабук буд. Ҳабиб, Конор, Тони, Гейҷи, Парье ва дигар ситораҳо. ҳозир боша ман фикр мекунам ки вазни нимёнаи UFC аз ҳама вазни машҳур шуда истодааст. Усман, Ҳамзат, Колби, Шавқат, Бёрнс, Масвидал, Билол Муҳаммад ва дигарон. ва ман фикр мекунам ки соли 2022 дар вазни нимёна моро якчанд муҳорибаҳои калон интизор аст. чемпиони пешинаи Беллатор Александр Шлименко дар суханҳои чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов ҷавоби сахт дод. корҳои кардаи ӯро ман трешток не, балки дебилоток меномидам. ин аниқ беақлӣ аст. аз аввал ӯ бо эҳтиром оғоз кард ва ҳамин лаҳза дар эҳтиром ноэҳтиромона ҷавоб дод. барои ҳамин барои ман муҳориба зидди ӯ ягон вақт принсипӣ набуд. барои оне ки ин ҷанговарро шиносанд ки ӯ кист, ба ӯ муҳорибаи калон дар кор аст. барои ҳамин ӯ ин суханҳоро гуфта истодааст. лекин барои ин корро кардан ӯ аниқ набояд ки ин гуна амал кунад. барои ман муҳорибаи унвонӣ принсипӣ буд, чунки мо бо Ҳабиб маслиҳат карда будем ки касе ки соҳиби ин камарбанд аст, ман бо ҳамон шахс меҷангам. ҳозир дар ташкилоти Ҳабиб барои ман муҳорибаи принсипӣ ин муҳориба зидди Гектор Ломбард аст. Одилов боша бояд ки камтар гап зана ва аз худ кимки сохтанро бас кунад. нигоҳ кунед, барои ман хандовар аст гӯш кардан вақте ки одам мегӯяд ки барои ман фарқ нест бо кӣ ҷангидан, дуруст? барои ту фарқ надорад ки бо кӣ меҷангӣ. барои ту фарқ надорад ки камарбанди худро зидди кӣ ҳимоя мекунӣ. пас барои чӣ ту чунин гап мезанӣ? вақте ки муҳорибаи ту зидди ман барҳам хӯрд. бо Даврен Ермеков муҳориба гузарон. проблема дар чист? барои ту фарқ надорад ку. ту муҳорибаҳои маро тамошо кардагӣ нестӣ, маро намешиносӣ. ӯ Фёдор Емельяненкоро назорат кардааст. бигзор ки Фёдорро назорат карданро идома диҳад. тамом. барои ман принсип дар чист? одаме ки туро эҳтиром намекунад, нисбати ту суханҳои ноҷо мезанад, суханҳои беақлона, ман дигар гуна номида наметонам. чунки вақте ки ту ҳамаи корро мекунӣ то ин ки ӯро бемуҳориба намонӣ,
3 моҳ пешакӣ огоҳ мекунӣ ки ту осеб дорӣ, ту проблема дорӣ. Ташкилотро огоҳ мекунӣ барои оне ки онҳо ба ӯ дигар рақиб ёванд ва ин муҳориба баргузор гардад. Дуруст? На ин ки як ҳафта пеш аз муҳориба ин корро мекунӣ ва мегӯӣ ки бахшиш, ман осеб гирифтам, тамом. Мефаҳмед? Ва баъд дар ҷавоб ба суроғаи ту суханҳои бад ва ифлос меоянд. Ин кори дуруст нест, гуфтааст Шлименко. Дӯстон, ман фикр мекунам ки гунаҳгори асосии ташкилоти Eagle FC аст. Александр Шлименко дар ҳақиқат 2 моҳ пеш аз муҳориба гуфта буд ки ӯ осеб дорад ва номаълум ки баромад кардан метавонад ё не. Ташкилот бояд ки ин чизро ба иноба мегирифт ва муҳорибаро дар дигар саҳна мемонданд ё ин ки ба Фаридун дигар рақиб меёфтанд. ин фикри шахсии ман аст дӯстон, ки дар ин ҷо Шамил Завуров, президенти ташкилоти Eagle FC гунаҳгор аст. шумо боша фикротонро дар комментария нависед. дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.